бо иқдоми пешвои миллат таи 2 сол аст ки дар ҷумҳурии азизамон озмуни фурӯғи субҳи донои китоб аст аз рӯи 5 номинатсия гузаронида мешавад. дар толори маҷмаи фарҳангии кохи лоиқи шаҳри Панҷакен бо қарори раиси шаҳр Шафиён Ислом Зиёзода даври дуюми озмуни фурӯғи субҳи донои китоб аст бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ баргузор гардид. озмунро мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Шоҳида Қиёмзода ифтитоҳ намуд. дар асоси фармони президенти мамлакат баргузор намудани озмуни фурӯғи субҳи доноии китоб аст мебошад, ки имрӯзҳо дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо баргузор гардида истодааст ва дар асоси қарори раиси шаҳри Панҷакен имрӯз чунин озмун дар шаҳри Панҷакен баргузор мегардад. ман аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен ба ҳамаи шумоён хонандагони азиз барору комёбӣ мехоҳам. сипас сармутахассиси шӯъбаи маориф Мутрибов бо аъзоёни ҳакамони озмун иштирокчиёнро шиносонид. ҷиҳати баҳо додан ба донишу маҳорату малакаи шумо дар асоси амри раиси шаҳри Панҷакен ҳайати доварон таъин шудааст, ки ман ҳайати доваронро ба шумо шинос мекунам. Исмоил Зарифӣ, барандаи ҷоизаи Камоли Хуҷандӣ, шоир ва рӯзноманигор. Абдуқодир Наҷмиддин, устоди донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен. Фатуллоҳи Сафарзода, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнии умри рақами 50. Салоҳиддини Нарзӣ, омӯзгори коллеҷи омӯзгории шаҳри Панҷакен. Бобоева Насиба, омӯзгори коллеҷи омӯзгории шаҳри Панҷакен. Саидова Муҳиба, мушовири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакен. Насруллоева Мусфира, омӯзгори муассисаи давлатии таълимии литсеи шаҳри Панҷакен. муҳтарам аъзои доварон, ҳозирини арҷманд, ҷиҳати ташкили баргузории ин як озмуни фарҳангиву адабиву илмӣ барои шумо барору комёбиҳо таманно дорем. иштирокчиёни озмун қобилияти зеҳнӣ, маҳорати суханварӣ, ҳунару малакаи аз бар намудани осори адибонро нишон доданд. ба озмун тарбиятгирандагону таълимгирандагони ҳамаи зинаҳои таҳсилот, табақаҳои гуногуни ҷомеа новбаста аз сину сол ҷалб карда шуданд. аз рафти озмун маълум гардид, ки аз рӯи номинатсияи аввал иштирокчиён Лайлои Шоҳназар аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 73 ҷамоати деҳоти Вору, Муҳаммадҷони Ҳодихон аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 ҷамоати деҳоти Шинг, Рухшона Норова аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 34, Дилафзун Раҳмонова аз ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ бо тайёрии пухта ҳозир гардида аз осори адибони классики форсу тоҷик хуб бархурдор гардиданд. банда Раҳмонова Дилафзун ҳастам, зодаи деҳаи зебоманзари Панҷрӯ, хатткунандаи муассисаи таълимии номери 27 ва хатткунандаи донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен ва ҳоло омӯзгори ҷавон дар муассисаи таҳсилоти рақами 53 деҳаи Малғеда. дар даври озмуни фурӯғи субҳи доноӣ, яъне дар даври аввал ғолиб омадам ва имрӯз дар даври шаҳрӣ муваффақатона баромад намудам ва умедвор ҳастам, ки соҳиби ҷои намоён гашта фарчандбардори халқу кишвар ва номбардори миллати хешу забони хеш мегардам. мутаассифона баромадҳои бисёре аз иштирокчиёни даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст аъзои ҳакамонро қонеъ карда натавонист. баромадҳо ҷавобгӯи талаботи низомномаи озмун набуданд. даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст дар шаҳру деҳоти Панҷакен идома дорад. мо аз натиҷаи озмун шуморо огоҳ хоҳем кард. бояд қайд кард, ки гузарондани ин қабил озмунҳо ба баланд гардидани сатҳи маънавиёти ҷомеа, ташаккули тафаккури зеҳнӣ, васеъ гардидани ҷаҳонбинӣ, луғатдонӣ, забондониву суханварӣ мусоидат менамояд. гузориши Фирӯза Одилзода, Хайём Ҷӯраев ва Исмоилҷон Холов аз Маҷмаи фарҳангии Кохи Лоиқ.